мухлисон на танҳо оиди таланти Арда Гулер, балки дар бораи ҳаёти шахсияш ҳам бисёр кунҷков шуда истоданд. Пеш аз оғози навор ҳатман мутмаин бошед ки ба канали Футбародарон обуна шудаед, зеро ин ба пешравии кори мо кӯмаки калон мерасонад. Арда Гулер 25 феврали соли 2005 дар Анқара ба дунё омадааст. ҳоло ӯ 18 сол дорад. ҷавони бомаҳорат корномаи худро дар бошгоҳи Геншли Бирлигӣ дар 9 солагӣ оғоз намуд ва дар 14 солагӣ Ардаро дастаи Фенербахче ба тими ҷавонони худ даъват намуд. соли 2019 Гулер дар дастаи то 16 солаи Фенербахче бозӣ карданро шурӯъ кард. 2 сол нагузашта буд ки ӯро ба ҳайати то 19 сола дарҳол дохил карданд. ӯ худро бо зарбаҳои дақиқаш бо пои чап ба ҳамагон нишон доду мавқеи доимӣ пайдо кард. дӯстон, паго бозии муҳими мунтахаби Тоҷикистон аст, зеро миллипӯшони тоҷик бозии нахустини худро дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи G бо мунтахаби Урдун баргузор мекунад. оё дастпарварони Петр Шегр дар майдони хонагӣ ва иҳотаи мухлисони тоҷик ба пирӯзӣ даст меёфта бошанд? тамошои ин ва дигар рақобатҳои мунтахабҳоро бо хизматрасониҳои ширкати Ягикспос ҳам ҷолибтар гардонед. дар Ягикс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchwood. силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ардаи хурдсол аввалан болбой дар майдонҳо буд. ҳамагӣ 5 сол лозим шуд ки Арда ба минбари аврупоӣ ба дастаи Реал Мадрид гузариш намояд. стили бозии Гулерро аслан ба капитани мунтахаби Аргентина Лионел Месси шабеҳӣ медиҳанд ва ӯро дар ватанаш Мессии туркӣ низ меноманд. дастаи шоҳона сади роҳи Барсаро гирифту аз маблағи талаб мекардаи бозингар бештар пардохт карда ӯро ба ҳайат ҷалб сохт. Гулер қайд мекунад ки мехоҳад мисли Гути, Роналду ва Месут Озил бар ин бозингарон гардад. магар дӯстдухтари Арда Гулер Зейнеп Сака аст, аксаран футболбозон ҳарчи зудтар ба муносибати рӯ меоранду барвақт оиладор мешаванд, аммо баъзеи дигар ба карьераи варзишии худ сараввал аҳамият медиҳанд. дар ҳолат ки Арда бошад, ӯ ба ҷои муносибатҳои романтикӣ тамрин болои худ ва рушди ҳунарашро интихоб кардааст. то ҳол мушоҳида накардаем ки ӯ бо дӯстдухтари аксҳояшро дар сомонаҳо пост карда бошад. маълумотҳо нишон медиҳанд ки ӯ танҳо аст, аммо мухлисон ҳеҷ гоҳ ором намешинанд. онҳо акси Гулер ва дӯсташ Зейнеп Сакаро фикр мекунанд ки дӯстдухтараш аст. хушбахтона мухлисони бофаҳм ҳам ҳастанд ки аз хешу табор будани ин ду ҷавон огаҳ буда аксҳои иловагиашонро гузошта хабарро бар дурӯғ хонданд. мисли ҳар футболбози дигар, Арда Гулер ҳам хобби ва шуғли дӯстдоштаи худро дорад, ба мисоли сайёҳат, мусиқӣ, бозиҳои компютерӣ, тамрин ва шиноварӣ. ба ҳайвонот муҳаббати хоса дорад, бахусус ба сагҳо. мо намебинем ки ӯ ба дилхушию вақтгузаронӣ майл дошта бошад, чун Арда футболро дар ҷои аввал гузоштааст. дар замони бозӣ кардан дар Фенербахче, Арда бештар ба капитан ва легендаи бошгоҳ Де Соуза пайравӣ мекард. аслан вақтҳои холигии Гулер бештар бо оилааш сипарӣ мешаванд. агар оиди даромадаш сухан равад, пас ба мо вақт лозим аст ки ӯ аввал ба майдон баромада худро нишон диҳад ва баъд аз ҳаёти бароҳату хонаву мошин истифода барад. ҷура обуна шав то аз чунин факту хабарҳои ҷолиб ақиб намонед. то боздид.